Ассалому алайкум, бародарони қандунавотум, зиндаву сарбуланд бошен. Бо шумо ҳаст ҳоҷи Муҳаммад. Худо нигаҳбонтун боша, шери Аллоҳ, зиндаву сарбуланд бошен. ҳозир ман дар пеши дарахтҳои павлония. Дар пеши дарахтҳои павлонияам. Бисёр ба ман саволҳо медиҳанд. Саволҳо медиҳанд ки ин чӣ хеле дарахтае? ин чӣ хеле мева метиҳад? ин чӣ хеле ҳосил метиҳад? саволҳо метиҳанд. бародарони қанднаботум, ин дарахт асосан дарахт моли Тоҷикистон нест. ин моли Хитой аст, моли Россия аст, аз дига ҷо овардаги мира. ира алюминиеви деревера мегӯянд. хуб, дарахти хато накунам, дарахти одама мегӯянд. хуб, ин дарахт аз Ӯзбекистони бародарӣ гузарондагӣ овардагием. ҳозир 2 сол 3 сол мешавад, 3 сол мешавад дар Тоҷикистон. ин дарахт беҳтарин дарахт аст, яъне ки барои кабудизоркунӣ, барои ҳавои мисол хонара, ҳавои даштора тоза кардан, яъне ки ҳамин барги ҳамин карбона мегирад, оксиген сар метиҳад. карбона мегирад, оксиген сар метиҳад. дарахти чанор, дарахти чормағз оксиген мегирад, карбон сар метиҳад. яъне ки карбона гирад, яъне ки мо худмон оксиген нафас мекашем, карбон сар метиҳем. ин ҳавои хонаро тоза мекунад. бояд дари ҳар як хонада ятаи дутаи, агар 2 сотик 3 сотик заминам дошта бошед, ятаи дутаи бакунем, бушнонем. барое ки беҳтарин дарахт аст. ира дар Украинаи бародарӣ бисёр плантатсияш бисёр буд, намедонам чи аҳволаш кардан ро. Украинада бисёр аст, Хитойда бисёр аст, Бениада бисёр аст. хуб, ҷумҳурии бародарӣ Ӯзбекистонда бисёр аст. рост қаб телефон. хуб, бародарони қанднаботум, беҳтарин дарахт аст. баъд ҳамин хуби ҳамин дарахт ҳамин ки тез калон мешавад, тез калон мешавад. гурм надора, яъне сучок надора. дарахти сабук аст. ин бигем дарахти бесамарам нагемиш мешавад. гул мекунад. гулуш то 2 моҳ ҳамхел гулуш ҳамхел шукуфон месад. ва аз ин асалҳои бисёр шифобахш занбурпарворо мегиранд. хулоса карда гӯем, бародарони қанднаботум, шумои хел мардуми хеле вай нашинохӣ, бидуре интернета бизанед, дарахти сол павлони мебирояд. Тоҷикистонда бисёр шидеста, бу коре намира. ҳамин сол шумо бародарони қанду мегӯм ай мавзӯъ берун набурам, бепулам ма гуфтам биё барен набурдам. бепул гуфтам биё барен. як роли ким даастай, бобо ҳамин ту вапше бимбирда, ҳамин гаптон ҳамин хай бобо вапше бимбир, биро намоз бихон. биё ай мавзӯъ набурам, барои намозхонӣ гап занам. охир рафтам, ҳамин ҳоли ҳозир телефон рост бикар. ҳамин ҳозир рафтам, азона додам, азон ма чида намози асра. хуб, мардум ҷамъ шидан, қомат гуфтем, мулоимам дуромад пеш, намоза хондем. бумад дертар бурам, ҳеҷ ка намондам. ма чӣ тухӣ? шумо чӣ хел ҳамин як вай нафрат дорем? бире намоз бихон, фақат бире намоз. намоза хондам, омадам ина бу бекор мохӣ. хорам давома чӣ? ношугирем бутун нашава. навасои қандо. ана ки мана асбоб аст, асбобак аст. барое ки қадимон намераса, мана навчакое ки болодай ки метони нига вашка. болодай мана навчакор, ани навчакор бояд мо бубирем, ани хел бубирем. ана бридам да, ина ғалти. ина ҳа. ина. ани навчакоро мебирем. навчакора, фаҳмидӣ? барое ки ман мехоҳам ки ҳамин дарахт баланд шава, як 6 метр, 10 метр, 12 метр шава. қадам намерасам ки навчакоро бишканам. бо ман хеле асбобча, коршака ман инҷа гирифтам, мондам, барои навчакоша мебирам. ҳамин дарахт иншоалло соли дуюмай абрезкаш кардагием.
обрезкаш кардагим, технически срезш кардагим, ана иҷа технически срез кардагим, технически срез. Ана иҷа оли бо мо доруш метем, вайш метем, иншалло ба амри Худо, мана иҷа қариб 3 метр шида, оли 2 моҳи дига ҳар як моҳда 1 метр баланд мешава. Баланд мешава. Хоб, бародарони қанднаботум, чӣ бугум то? Чӣ тон бугум? Ха, як гапи дига ки замони бобим худо раҳмати Суфи Пирназар, худо ҷоша ҷаннатулфирдавс гардона, ҷанг мекард, сангшапу мекард, ягон гапша намегирифтам, ҳақорату мекард, ягон гапои қабеҳе мегуфт. Бо бегоӣ меомадам, бо садқа мешид, бо пешимда бо авқот мемонд, бо барашда мегирифти, бо ай пешоним буса мекард, раҳмати бобои калонӣ. Мегуфтам бобоми хеле дили нияти соф дорае. Мо қар мекардем, ҷавоно қар мекардем, қар мекардем, бобома ки хеле гуфт. Неки мо ҳамун ҳолат ба ма омадагӣ, бародарони қанднаботум, саҳари як сарам кам тарак гарм шид, як навор кардам ба блогеро, ба бародар Баха, ба бародар Дусмурод, ҳоҷи Дусмурод, ба бародар барада Тиҷӣ, ба доктор, ба дига бародаро, ман видео кардам, як гапои сахт қабеҳам гуфтам. Ман бобо ҳастам, ман ҳақ дорам ки шуморо ҳар гап бугум. Бо ина бо мебахшим тон, бо ба оғӯш мегирим тон, бо мегум дӯст бошем, бародар бошем. Фақат мақсади ман ҳурмати калонро бидорем. дуои калонро бигирен, калонро фиреб накунен. Калонро ай сидқи дил гапшуна бигирен, ай сидқи дил қабул кунен. Валлоҳи қасам намехӯрам блогероро, валлоҳи биллоҳи таллоҳи мегам, ман қасам хӯрданӣ нестам. Ягон калон, ягон падар, ягон бобо дар роҳи бад нест. Шуморо ба роҳи бад намега. Фақат суханҳо бисёрай. Ҳамата дӯст медорам. ҳамат қати мехоҳам сухан кунам. бобо ҳастам. ифтихор мекунем ки худои меҳрубон маро ба ин сину сол расондаю. ҷавонои номуҳтарам муҳтарам шавед. зиндаву сарбуланд бошед. бо шумо бобои ҳоҷи Муҳаммад. зинда бошед.